мусобиқаи кушодаи ноҳияи шаҳри Туз оид ба якарбаи шарқи карате Киёкушинкай бо иштироки кӯдакону наврасон дар яке аз майдончаҳои сунъӣ баргузор гардид. Сабқат аз рӯи 20 дараҷаи вазнҳо ташкил гардида, дар он кӯдакони аз 5 сола боло ҳам ширкат варзиданд. Ногуфта намунад, ки аз фаъолияти Киёкушинкай дар ноҳия он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. Новобаста ба ин, таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ба ин ришта хело зиёд аст. Машқу тамринҳои ин нави якарбаи шарқиро дар ноҳияи шаҳри Туз мураббии ҷавон пайрави шаҳркор ба роҳ мондааст. қабл аз ифтитоҳи вохӯриҳои ниҳоии сабқат чун анъана аз ҷониби наврасон савганди карате Киёкушинкай қироат карда шуд, ки саропо аз вожаҳои ватандӯстиву ватанхоҳӣ, арз гузоштан ба муқаддасоти миллӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим, эҳтиром ба бузургсолон иборат буд. тӯли 4 сол аст, ки дар ин ноҳияи шаҳри Туз машқварзӣ менамоям. мураббии ман пайрави шаҳркор мебошад. ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, ки ҷои намоёнро ишғол намудам, ман миннатдории худро ба Сариев Ҷамшед мерасонам, ки ин хел мусобиқаҳоро баргузор намуд. ва мураббии худ мерасонам, ки шогирдони худро тайёр намуда ва ҷойҳои намоёнро ишғол намуда. агар ба таърихи карате Киёкушинкай дар Тоҷикистон назар афканем, ин нави якарба дар замони истиқлолият ташкил ёфт ва он дар ноҳияи шаҳри Туз доман паҳн кард ва асосан кӯдакону наврасон ба якарба диққати хуса зоҳир карданд. тибқи маълумот, айни ҳол маҳфили карате Киёкушинкай дар ноҳия беш аз 100 кӯдакону наврасонро фаро гирифтааст. бояд ҳаминро илова кард, ки агар дар марказ шаҳри Душанбе варзишгарон мусобиқаи нахустинро аз шаҳрӣ шурӯъ намоянд, вале дар аксари ноҳияҳо аз мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ оғоз мекунанд. тавре маълум аст, Киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо мегардад, ки ба ин муҳорибаи якка, ката ва симкен сиёбу дохил аст. мусобиқае, ки дар ноҳияи шаҳри Туз баргузор гардид, аз рӯи карате Киёкушинкай ташкил шуд. мусобиқа оид ба карате Киёкушинкай бо ҷалби наздики 100 варзишгар доир шуд. дар сабқат ба ҷуз дастаҳо аз вилояти Хатлон, инчунин намояндаҳои шаҳри Душанбе низ ширкат варзиданд ва ин нахустин сабқати расмӣ дар ноҳия аз рӯи якарбаи шарқӣ ба ҳисоб рафт. сабқати мазкур ба ғолибону ҷоизадорон имкон медод, то ба узви тими якачини ноҳия шомил гарданду ба ин васила ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуравиро пайдо созанд. ман дар ин мусобиқа ҳамчун довар иштирок намудам ва дастаи ноҳияи шаҳри Туз хеле хуб баромад кардам ва дастаи шаҳри Душанбе низ хуб баромад намудам. мехоҳем, ки мо бисёртар машқу тамрин кунем, мо парчамбардори ватани азизи худ бошем. дар ифтитоҳи мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид, ки дар оянда ба ифтихори санаҳои таърихӣ доир намудани як қатор чорабиниҳои варзишӣ ба нақша гирифта шудааст, ки он ба таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим мусоидат хоҳад кард. ёдовар мешавем, ки пайваста гузарондани мусобиқаҳо имкон медиҳад, то варзишгар дараҷаи тахассусии хешро такмил бидиҳад. аз инҷост, ки яке аз масъалаҳои барномаи қабулгардидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати инкишоф додани навъҳои мухталифи варзиш ин ташкил ва баргузории мусобиқот аст. қувваозмоҳӣ байни кӯдакону наврасон пуршиддат гузашт. аз ин рӯ ҳар яки онҳо саъй мекарданд, то бо маҳорату истеъдоди хеш иттиминони мураббиро ҷиҳати созмон додани узви мунтахаб комилтар бигардонанд. ман дар ин мусобиқа иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. ман мехоҳам дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро гирам ва парчамбардони Тоҷикистон шавам. аслан карате Киёкушинкай солҳои 50 аз тарафи Масутасу Ояма кашф шудааст. худи Масутасу Ояма, ки устоди бузурги якарбаи шарқӣ аст, аз рӯи ин навъҳо ҷиҳати рӯҳӣ ва тарбияи баданро ба инобат гирифта, ин сабкро ба вуҷуд овард. аз ин лиҳоз худи калимаи Киёкушинкай маънӣ ба камолот расидан, яъне якҷӯшавии рӯҳу танро мефаҳмонад. тибқи сарчашмаҳо, Оямаи ҷопонӣ дар 3 рӯзи муҳориба 100 қувваозмоҳӣ гузаронидааст, ки ҳар яки он аз 2 дақиқа зиёдтар тӯл накашидааст ва ӯ доимо шаҳди пирӯзиро мечашид. ба қавли Ояма, он вақтҳо дар ҷаҳон рақиби асил надошт.
ман миннатдории худро ба ташкилкунандаи ин мусобиқа мерасонам ва мо мехоҳем ки бо мусобиқаҳо бисёртар шаванд. намуди карате киёкушинкай дар асл нави душвору вазнин ва аз варзишгар таҳаммулгароиру сабуриро тақозо дорад. аниқтар аз зарбаҳое ки дар киёкушинкай иҷро мегардад ба ҷойҳои нозуки инсон, гиреҳҳои асабҳои болои нов зада мешавад. аз ин лиҳоз варзишгарон бо ҳам наздик шуда барои пештар фаҳм кардани қулаи мақсуд бисёртар аз даст истифода мекунанд. ногуфта намонад ки дар киёкушинкай усули пой низ истифода мешавад, вале иҷрои он бояд ба маврид бошад. мо миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин мусобиқа мерасонем ки чунин мусобиқаҳо баргузор гардонанд ва байни варзишгарон дӯстӣ ҳам зиёд мешавад. рафту омадам хеле ки шоҳид будем, дар сатҳи хуб гузаронданд ва тӯҳфаҳои беҳтаринам барои варзишгаро доданд ва мо хеле хурсанд ҳастем ва дар хуб мешавад ки ҳам хеле мусобиқаҳо зиёдтар шаванд ва варзишгаро дӯстӣ бо ҳам зиёдтар кунанд. аслан шефтаи варзиш шудан ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ сар мезанад. чӣ қадаре ки кӯдак аз ибтидо ба нави интихоб кардааш таваҷҷӯҳи беандоза диҳад, ҳамон миқдор аз нозикиҳои он бархурдор мегардад. ба кори филиали киёкушинкай дар ноҳияи шаҳри Тус ҷиҳати омода кардани варзишгарони лаёқатманд ҳамзамон ширкати онон дар мусобиқаҳои барунмарзӣ баҳои баланд дода шудааст. масалан дастпарварони ноҳия аз рӯи киёкушинкай дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ фаъолона ширкат варзиданд. яке аз тарбиятгирандагони фаъоли шаҳри мазкур Фирӯзбек ва Расулҷон мебошад. дар ин мусобиқа зиёда аз 10 давлат ширкат варзиданд ва зиёда аз 300 нафар варзишгар иштирок карданд. дар ин мусобиқа варзишгарони мо низ бо муваффақияту баромад намуданд ва сазовори Ҳусайнов Расулҷон бо 3 нафар рақиби худ ғолиб баромада ва дар вохӯрии финалӣ аз рақиби озарбойҷонӣ шикаст хӯрда сазовори ҷои дуюм гардид ва варзишгари хурдсоли мо Сариев Фирӯзбек бо 4 рақиби худ ғолиб баромада ва сазовори ҷои аввал гардид. дар федератсияи карате киёкушинкай бо мақсади такмил ёфтани маҳорату малакаи варзишгарон соли 3 маротиба санҷишҳо гузаронида мешавад. гузарондани чунин санҷишҳо барои федератсия шарт ва зарур аст, чунки масъулин дорандаи камарбандҳои мухталифи киёкушинкайро муайян месозанд. дар карате киёкушинкай ба кӯдакону наврасон на фақат омӯзонидани нозикиҳои он, балки ба ахлоқи эшон низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. аз ноҳияи шаҳри Тус ҳастам. ман ба бисёр мусобиқаҳо рафтам, ҷои аввал гирифтам, баъд ба ин мусобиқа ҳам омадам, ҷои аввал гирифтам. ман дар оянда мехоҳам ки бисёр машқ кунам ва чемпиони ҷаҳон шавам. қувваозмоии ниҳоӣ аз вазни ҳамахурд 19 килограмм шурӯъ гардид. муддаиёни вазни мазкур Фирӯзбек Сариев ва Абдулфатто Шарипов буданд ки 5 сол доштанд. гуфтам мумкин аст ки ҳарду варзишгар барои аввалин бор қувваашонро дар майдони набард насанҷидаанд, вале дар муқоиса ба Абдулфатто, Фирӯзбек дар иҷрои сабку усулҳои киёкушинкай яксару гардан боло буд. зимнан соли равон ба Фирӯзбек соли фаромӯшнашаванда хоҳад монд, зеро вай дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато баъдан дар ҷоми кушодаи Аврупо дар Истанбул ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шуда буд. مسابقه یا کاشادم چمپیون شدم. من همگی بودن مدال دیلو دارم.
ба иқрори мураббии ҷавон пайрави Шакур дар натиҷаи иштироки бештари Якарбачиён ба мураббӣ даст медиҳад ки то кадом андоза шогирд аз омӯзиши ин ё нави варзиш бархурдор гаштааст. асосии кор таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгар мебошад. чун мусобиқа барои Баракатуллои Хурдакак нахустин буд, лек хотирмон гузашт. من از ترکیه نزدیکی آمدم 2 کلاس رو زدم جای دوم رو گرفتم. барои касб кардани ҷои аввал дар байни варзишгарони солҳои таваллудашон 2009-2010 Назар Ғафуров ва Самир Қурбонов бо ҳам талош варзиданд. ин вохӯрӣ ҳам ба амсоли муборизаи финалии вазнҳои пештара ҷолибу пуршиддат гузашт. аз амалҳои эҳтиёткоронаи тарафайн ба хубӣ маълум гашт ки варзишгарон аз таҷрибаи якдигар бохабаранд. аз ин рӯ онҳо бештар ба иштибоҳи якдигар диққат доданд. дар натиҷа ба Назар Ғафуров муяссар гашт то бо фарқияти начандон зиёд шаҳдии пирӯзиро чашад. акнун ӯ омода аст ки дар оянда ҳунарашро дар сабқати сатҳи ҷумҳуравӣ дошта бисанҷад. غالبیت با دست غفورov نظر сол ба сол ба нави Якарба таваҷҷӯҳи духтарон ҳам бештар мегардад. бо мақсади тарғиби киёкушинкай дар ноҳия сабқат миёни духтарон низ ташкил карда шуд. аз ҷумла дар вазни 35 килограмм Фаришта Нурматова бо Лолахон Залиева қувваозмоӣ кард. дар натиҷа Лолахон нисбат ба рақиб имтиёзҳои бештарро соҳиб шуду дар вазни хеш беҳтарин гашт. дар вазни 38 килограмм Мақсуда Ғуломҳусайнова бо Шаҳзода Ҳусайнова вориди рақобат шуд. Мақсуда нозикҳои киёкушинкайро аз мураббии ҷавон пайрави Шаҳкор омӯхт. аз ҳунарнамояш пай бурдан мумкин буд ки ба сабқат бо тайёрии ҷиддӣ омадааст. мақсад дорад то узви дастаи мунтахаб гардаду дар оянда шарафи варзишро дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ бештар муаррифӣ намояд. сазовори ҷойҳои аввал гаштам ва ман мехоҳам дар оянда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро барам бардорам ва устодам пайрави Шаҳкор мебошад. ман ба духтарон маслиҳат медиҳам ки ба ин варзиш машғул шаванд. ман дар ин мусобиқа ғолиби ҷои аввал гаштам. устоди ман пайрави Шаҳкор аст. ӯ бо кӯмакҳои худаш моро ба ин зинаҳо расондааст. устоди мо хеле меҳрабон аст. мо дар пеш дар шаҳри Москав мусобиқа аст ки мо баргузор мегардад. ман иштирок мекунам. ман дар шаҳри Тошкент дар ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқа баргузор шуда буд. ман ғолиби ҷои аввал гаштам. дар вазни 30 килограмм Шоҳрух Баҳромов бо Муҳаммадалӣ Раҳматуллозода вориди рақобат шуд. албатта ине ки варзишгар бори аввал ба майдон мебарояд, ба эҳсосоти баланд дода мешаваду худро гум мекунад. ҳарду варзишгар ҳам тарсу ваҳм доштанд. ҳамон нафаре ки иродаи қавӣ ва хоҳиши зиёд дошта бошад, ин норасоиро ба зудӣ пушти сар мекунад. ин бартарӣ бештар дар амалу ҳаракатҳои Муҳаммадалӣ мушоҳида гардид ва ба ин тарз ғолиби вазни 30 килограмм дониста шуд. чуноне ки гуфтем, дар мусобиқаи бози ноҳияи шаҳри Туз намояндаҳои шаҳри Душанбе низ иштирок карданд. даста зери роҳбарии Исмоил Назаров ва Сино Мақсудов ширкат варзид. аз баромади шогирдони худ қаноатманд ҳастам ки дар ин мусобиқа хеле хуб иштирок кардам ва дар пеш ки мусобиқа аст кӯшиш мекунем шогирдони худро омода кунем, дар он ҷо сафарбар кунем ва ҷойҳои намоёнро гирам. дар вазни 40 килограмм Зоҳид Алматов бо Сиёвуш Мирзоев рақобат кард. таври маълум аст, барои мураббиён дар мусобиқа бештар дидану дарк кардани иштибоҳҳои шогирд ҳадафи аввалин дараҷа аст, чунки онҳо бо ин гуна роҳ метавонанд дар ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муваффақ гарданд. дар вазни зикр гардида бештар Зоҳид афзалият дошта ба гирифтани мақоми аввал шарафёб шуд. соли ҷорӣ ки дар ҷумҳурии Озарбойҷон мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ки баргузор гашт, дар он ҷо мо ҳайати дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва шогирдони ман 6 нафар ки иштирок карданд ва сазовори ҷойҳои намоён шуданд ва ба мо муяссар шуд 1 медали тилло ва 3 медали нуқра ва 2 медали биринҷӣ ба даст оварданд шогирдони ман. ва ҷои якумро Абдураҳмону Умар ки сазовори ҷои якум гашт дар он ҷо.
дар вазни 39 килограмм Парвиз Ҳакимов бо давлатманди Боймурод мубориза бурд. чуноне маълум гашт дар ин вазн довталабон зиёд буданд, вале аз ҳамаи онҳо дида Парвиз ва давлатманд маҳорати хуби варзишӣ манзур карданду ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. аз ин лиҳоз ҳарду варзишгар арзандаи мақоми ифтихори аввал эътироф мешуданд, вале дар варзиш ҷои аввал танҳо як нафарро мепарастанд. ниҳоят бо заҳмату талошҳои зиёд Парвиз Ҳакимов бар рақибаш давлатманди Боймурод зафар ёфт. акнун қувваозмоии варзишгарони 12-сола фаро расид. барои муайян кардани ғолиби вазни 34 килограмм Молик Ҳакимов бо Абубакр Кабиров мубориза бурд. тавре маълум гашт, варзишгар Молик барои аввалин бор аст ки қувваашро дар майдони набард санҷидааст. новбаста ба ин мавсуф дар иҷрои тарзу усулҳои хоси Киёкушинкай нисбат ба рақибаш яксару гардан боло буд. зарбаҳоро ба маврид истифода карду имтиёзҳои бештарро соҳиб шуд. сабқати мазкур ба Молик марҳилаи омодагӣ ба мусобиқоти сатҳаш баланд маҳсуб ёфт, чаро ки ӯро мебояд то ояндаи наздик дар сабқати минтақавию байналмилалӣ ширкат биварзад. аз шаҳри Душанбе омада дар ноҳияи шаҳри Туз баромад кардам ва ҷои дуюм гирифтам ва ман хеле хурсандам ки ин хел мусобиқаҳо баргузор шуданд. ман рафтода нестам, ҷои дуюм ҳам барои ман хеле хуб аст. дар байни варзишгарони солҳои таваллудашон 2010-2011 дар вазни 25 килограмм ба Файздин Каримов ва Аслан Насруллоев муяссар шуд то барои муайян кардани зинаи ифтихории аввал бо ҳам рақобат кунанд. ҳарду варзишгар ҳам дар иҷрои усулҳои маъмули Киёкушинкай фаъол буданд, вале ин навбат бахти варзишии Файзиддин бештар хандиду аввалин шуда ба гирифтани мақоми аввал даст ёфт. рақиби ман аз ноҳияи шаҳри Туз буд. ӯ пурқувват буда. ман хостам ки ҷои аввалро ишғол кунам, вале он аз ман пурқувват бурд, вале афсӯс ман ҷои дуюмро ишғол кардам. барои касб кардани мақоми аввал дар вазни 50 килограмм Шерӯз Раҳимов бо Эҳсон Шарипов қувва озмуд. ҳарду варзишгар машқу тамрини Киёкушинкайро аз мураббии ҷавон Пайрави Шаҳкор омӯхтаанд. ин варзишгарон борҳо қувваашонро дар мусобиқаҳои хурду калон муваффақона санҷиданд ва омода ҳастанд ки дар сабқати сатҳи байналмилалӣ дошта натиҷаи дилхоҳ манзур намоянд. дар байни варзишгарони солҳои таваллудашон 2004-2005 Идибек Ҳаитов аввалин шуда шаҳри пирӯзиро чашид. Муҳаммад Юсуфи Муҳаммадалӣ дар вазни 54 килограмм арзандаи мақоми ифтихории аввал гардид. ҳамчунин Бобоҷон Олимов, Собир Комилов, Муҳаммад Шарипов, Муҳаммадалӣ Махсумов, Озодбек Залиев, Муҳаммад Назиров, Ёсин Ватанов, Саймурод Шарипов дар вазнои хеш ғолиб омаданд. дар ноҳия ман ҷои аввалро гирифтам. ман 20 медали якум ҷой дорам. ба наздикӣ ман ба Русия меравам. ман мехоҳам дар онҷо ҷои аввалро гирам. гуфтан ҷоиз аст ки аксарияти медалҳои ба даст овардашудаи варзишгарони Федератсияи Киёкушинкай дар мусобиқаҳои байналмилалии соли сипаришуда бештар ба наврасон тааллуқ дорад. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки дар федератсия таваҷҷӯҳи кӯдакон ва наврасон зиёдтар аст. ҳамин тариқ шумораи медалҳои ба даст овардаи якарбачони тоҷик аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта дар соли сипаришуда 32 ададро ташкил дод ки аз он 5 8 тилло, 7 адад нуқра ва 20 медали дигарро биринҷӣ ташкил дод. ин натиҷаи назар аст ба 5 варзишгари федератсия имкон дод то бо ҷоизаҳои президентӣ сарфароз гарданд. зимнан варзишгарони риштаи Киёкушинкайро мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Узбекистон ва чемпионати ҷаҳон дар Қазоқистон мунтазир аст ки иштироки варзишгарони ноҳияи шаҳри Туз ҳам ба нақша гирифта шудааст.